салом алейкум дӯстони азиз, хушомадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира, хонаҳои заминӣ, замин ва як мошин мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ ва ё ягон чизи худро гум карда бошад, муроҷиат кунед, реклама мекунем, рекламаш без суммай. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон. Як хонага квартира дар сеюм этаж қарор дорад, 40 метр квадрат мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хонара 100% ремонт карда дар дастон метиҳем, фақат даромада зиндагӣ мекунем ва боз хона 1 сола кредит дода мешавад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Норак, дар пушти ҳукумати шаҳр қарор дорад. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 37 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 155 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. хона алиша мешавад бо сехонага квартира. харидор бошад, марҳамат, срочно хона фурӯхта мешавад. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Совхози 1, 8 сотиқ замин, 3 дар хона бо коридор ва подвал фурӯхта мешавад бо нархи 70 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет доимӣ ҳастак. ҳуҷҷат дорад, хона бе ремонт мебошад. айни ҳоло коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамҳошон ватсап ҳастай. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва айни Гарадок. 3.5 сотиқ замин дорад, 6 дар хона. об свет доимӣ ҳастак. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона ремонти нави замонавӣ дорад. гирди ҳавлинаш маҳкам мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи $46,000 боз савдо мешавад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. хона срочно фурӯхта мешавад, дар ҷои беҳтарин қарор дорад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, назди пости гаӣ, лаби роҳи Калон. духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 50 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 167 500 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона айни ҳоло коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. срочно хона фурӯхта мешавад. дар назди хона мактаб, масҷид мебошад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 44 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона ремонти хуб дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 38 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.
инак замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, қишлоқи Сайёд 12-13 сотиқ замин мебошад. Замин алиша мешавад, фурӯхта мешавад бо нархи 50 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет ҳаст, дар ҳоҷатош ҳамаш 100 фоизай. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби замин маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамошон ватсап доранд. инак мошини Kia Rio фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Москва, райони Коптева, метро Ваяковская. соли бароиши мошин 2016, мотор 1.4, коробка автомат, кожни чихолдора, нав задагӣ мебошад, сӯзишвориш бошад, бензин, пробег 255, фурӯхта мешавад бо нархи 550 000 рубл бо савдо мешавад. сумаша хоҳед дар Тоҷикистон медиҳед ё дар Москва медиҳед. мошин мултирул дора, мошин ҳамаш садай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби мошин маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дар рақамошон имо ватсап доранд.